агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 12 марти соли 2024 асоскор шудани як олати фурӯхтани вазифаи сармуосиб дар идораи давлатӣ хабар дод. маълум мешавад ки як корманди корчалони муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мансаби сармуосиби ин идораро 100,000 сомонӣ нарх карда аз як талабгори ин мансаб ин миқдор пулро гирифтааст. ҳарчанд хариду фурӯши вазифаҳо дар идораҳои давлатии тоҷикистон аз касе пӯшида нест ва ба як амри роиш табдил ёфтааст, вале мавридҳои ошкоршудаи хариду фурӯши вазифаҳо хеле нодиру ангушуморанд. бино ба иттилои маркази матбуоти агентии зидди коррупсия, Файзов дар вазифаи саркори муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе кор фаъолият намуда, дар дафтари фаъолияти корияш тахминан аввалҳои моҳи апрели соли 2022 бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрванд Қурбонов даромада аз ӯ бо ваъдаи таъин намудан ба вазифаи сармуосиби муассисаи болозикр маблағи 100,000 сомониро гирифт. мин баъд Файзов ба манфиати Қурбонов ягон амали муайянро иҷро накарда, ин маблағро тасарруф намуда ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф намуд, ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба охирон зарар махсусан калони моддӣ расонидааст. тафсилоти дигари ҳодиса маълум нест. худи Файзов ва ҷабрида Қурбонов ва ё адвокати онҳо барои шарҳи мустақими моҷаро дастрас нестанд. ин ҳам маълум нест ки оё ба Қурбонов барои кӯшиши харидани мансаби давлатӣ ягон ҷазо таҳдид мекунад ё на. мансабҳои давлатии истифодабарии роҳҳо дар байни мардум бо номи деву маъруф буда, умури роҳҳо аз ҷумла тоза кардану каботизоркунии роҳу кӯчаҳоро бар дӯш дорад. агентии зидди коррупсия гуфт оид ба ҳолати мазкур нисбати Файзов бар асоси моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи махсусан бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакии он идома дорад. ба Файзов бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо барои вазифафурӯшӣ ҷарима ба маблағи аз 1460 то 2190 нишонҷанда барои ҳисобҳо ва ё аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. тоҷикистон аз давлатҳои фасодзадаи дунё ба шумор рафта дар радабандии имсолаи солонаи индекс ё шохиси фарогири коррупсия дар соли 2023 якбора 12 зина поин рафта дар байни 180 кишвар дар мақоми 162, яъне дар байни 20 давлати аз ҳама фасодзадаи дунё ҷой гирифт.